сокинони деҳаи мо ҳезум, ангиш ва ғӯзапаяро барои гарм кардан ва пухтани хӯрок истифода мебаранд. Онҳоро дар бозор харидорӣ кардан мумкин аст. Ба ҳисоби миёна як хоҷагӣ дар давоми 3 моҳи зимистон барои ҳезуми энергетикӣ қариб 4000 сум сарф мекунад. На ҳама чунин маблағро доранд. Мо маҷбурем ҳезум ва чӯбро аз маҳаллаҳои атрофи ҷангал ҷамъоварӣ намоем. Ба ҳар як оила аз ҳисоби миёна барои пухтани хӯрок дар хӯрок пухтан ва гармкунӣ қариб 10 метри кубӣ сӯзишвории чӯбӣ лозим аст. Якҷоя мо ҳамсояҳоем бо омӯзиши маркази экологии ҷавонинро оиди тарзи сохтмонӣ оташдонҳо камасрафро гузаштем. Ин оташдонҳо гарон нестен, имконияти сарфаи ҳезумро медиҳанд ва баъзан он маъқуланд. Мо ҳозир дар ҳамин дег макаронпалов тайёр кардем. Дар айни замон мо бо дигар устахои фаромӯш қабул карда, на танҳо барои ошхонаҳои тобистона, балки барои гарм кардан хона ҳам оташдонҳо месӯзем.